ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор ҳар гуна мошин омода кардагем. мошинҳои боркаш, мошинҳои майда, молодёжни арзон қимат. навори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментаре нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо даркор дӯстон. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ёки хона, замин, квартира чизи фурӯшӣ доред дӯстон, дар ватсап ва дар имои мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. курс имрӯза бошад бародон 1000 рубл баробар аст ба 149 сомонӣ. мо бошад наворо сар мекунем бародаро. видеои моро падилиз кунед. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшӣ Toyota Ipson дӯстони азиз, соли барояш 1996, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 2 литр, коробка передачаш автомат. ҳолати мошин беҳтарин бародон, мошин нахаду кор мекунад. мошин камтарак мелечовка кор дорад, масъала мехӯрад гуфтаги камтар, дига ягон камбуд дорад, ҳамаҷо 100%. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги тайёра, ходовой 80%, баллонои 82 100%. мошин умуман задаги пӯшидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 15000 сомона, бо курси имрӯза гирем 99000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад бародарон, сирош нафурӯхта мешавад. варианти алиши ҳам дорад, ягон опел бошад ёки мошиное ки ягон майда, ягон хеле дига бародаро, ёки тикокати алиш мекунанд. агар шумо хеле мошин дошта бошед, марҳамат, номерои яка дар рӯи экранатон метавонед занг занед, дига маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty, соли барояш 1996, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 простой, коробка передачаш механика. сайзтани мошин беҳтарин бародор, 4 дар электропакетай, 4 та баллони нав дорад, ходовой кардаги 100%. мошин умуман задаги пӯшидагӣ надорад, боковойошам бо пултай бо кнопка кор мекунад бародаро. мошин фақат як ҳуҷҷат надорад, агар ҳамин масъулиятон туғӣ гирад, бо ҳамун ҳуҷҷатшам кардан метиҳанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷаке, нархаш 25000 сомона, бо курси имрӯза гирем 167000 рубл мешавад. бо муомила дорад бародор, кадом метавонед харидоред, марҳамат, метавонед занг занед, дига маълумоти пурраша гирем. дута рақамош 24 соат кор мекунад. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 дӯстони азиз, соли барояш 1999, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.5 простой, коробка передачаш механика. ҳолати мошин нахаду беҳтарин. мошин задаги пӯшидагӣ умуман надорад. мошин светаш сафедай, мошин как надай, ходовой баллони нормалияй. мошин қарор дорад дар ноҳияи восе, нархаш 11000 сомона, бо курси имрӯза гирем 72000 рубл мешавад. мошин сирош нафурӯхта мешавад бародаро, бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад. бо ягон варианти алиша марҳамат, агар дошта бошед, бо ягон хачбека ёки ягон хеле дига бародаро, болоиш сум метиҳанд. ҳамин опел кади алиш мешавад, болои сумтон метиҳанд, агар мошинтон соз боша. рақамои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дига маълумотша гирем. бо мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дӯстони азиз, караван, соли барояш 1997, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механика. сайзтани мошин беҳтарин, мошин вагони буд бародаро, 100% тонировка кардаги дорад бародаро, қариб 1 сол дига дорад тонировкаш, 1 сола дига ҳуҷҷат кардаги кондитсионер дорад, кор мекунад, люк, магнитофон, ду дари пеш электропакет бародаро. мошин задаги пӯшидагӣ умуман надорад. мошин ба сум амуқа муҳим нест, фақат алиши гуфтаги бисёр. мошин қарор дорад дар қумсангир, нархаш 35000 сомона, бо курси имрӯза гирем 234000 рубл мешавад. мошин асрано барои алиши гуфтаги, агар ба сум амуқа гирад, марҳамат, бо арзон мекунем гуфтаги. алиш ба ягон зафирае ки солаш ай 10000 рубл, 2002 2003 боло бошам, хеле чизо, ёки сечка ёки ягон мошини дига бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, агар кадом ягон мошинам хали сечка ёки зафираи соз дорем, болоиш бо пул метиҳанд, маслиҳат кардӣ бародаро. рақамо яка кор мекунад, ватсапам дорам, марҳамат, агар кадом метавонам ҳамин хеле мошин дар кор боша, метавонед занг занед, дига маълумоти пурраша гирем. бо мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback дӯстони азиз, соли барояш 1997, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механика. сайзтани мошин беҳтарин, баллонош ходовой ҳамаш нормалия, светаш сабзай. бародароге хоҳиш кардан ки ҳам хали хатчбеки сабз бошад.
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 36000 сомон бо курси имрӯза гирем 241000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад. фақат кадоми мошин харай занг занед, дигар маълумотшонам мегӯям бародаро. марҳамат, Хачбек беҳтаринай. агар шумо мошини фурӯшӣ ёки замину квартира чизи фурӯш дорем бародаро, мехоҳед реклама кунем, дар мо рӯй кунем, мо пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 дӯстони азиз, соли бароиш 1999 ҳаст. фурӯш бензини холия, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин, мошин нахаду, баллоно нормални, ходовой хайр 80%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 8000 сомон бо курси имрӯза гирем 53000 рубл мешавад. мошин бо камтар дигар арзон мешавад бародаро. варианти алиши ҳам дорад. агар варианти алиши дошта бошед, метавонем пешниҳод кунем. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонем дигар маълумотша гирем бародаро. мо навармона давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti дӯстони азиз, соли бароиш 2004 аст. фурӯш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш автоматай. сайстани мошин беҳтарин, мошин нахаду бародаро. мошин коробка 100% кожани салон дорафтага, телевизор, самбуфер, 4 баллони нав бародаро. мошин ягон камбудӣ надорад, 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 28000 сомон бо курси имрӯза гирем 184000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон накардаш бародаро, нашуд арзон ҳичи гуфтагӣ нестай. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, метавонед занг занед, дигар маълумотшам бигирен. бародарое ки хоҳиш кардан ки хеле автоматика боша. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз, соли бароиш 1996 аст. фурӯш бензини холия, объем мотораш 1 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадар бародаро. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёр, мошина ҳолаташ беҳтарин. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархаш 12000 сомон бо курси имрӯза гирем 80000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, муомила дорад бародаро. агар шумо мошин хар бошен, ина Tico беҳтаринай бародаро, метавонен бо арзон карда гирен. мо навармона давом медиҳем бародаро. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. гурзавои Hyundai Porter дӯстони азиз, ҳолаташ нахадай, соли бароишаш 2002. Hyundai Porter қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро, нархаш 47000 сомон бо курси имрӯза гирем 314000 рубл мешавад. бародарое ки Hyundai Porter суроғ карда бошад, марҳамат дидам бародаро, бо арзон мекунам гуфтагай, муомилаи хуб дорад бародаро. рафта мошина бинем, бо савдо кунем. рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотам метавонем гирем. бо мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-ои Benz E190 бародаро, ҳамон кузуфи гуфтагишон, соли бароиш 1998 аст. фурӯш бензини холия, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадай, мошин дар ҳолати кория бародаро, ягон камбудӣ надорад. хай бо рафта мебинем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 16000 сомон бо курси имрӯза гирем 170000 рубл мешавад. мошин бо 16000 арзон карда мешавад, савдои хуб дорад бародаро. агар шумо маҳкум бошад, рафта мошина бинем, бо нақдона гап занем, савдо кунем. марҳамат, рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба 11 камази фурӯшӣ. Самосвал камаз бародаро, гурзавои соли бароиш 1990. ҳолаташ беҳтарин бародар, аккумулятори нав задагай, кузуфаш нав мондагиай, нав кардагай бародаро. редактораш 49 зубай гуфтагай, рама 100. мотораш стандартнияй, нархаш 75000 сомон бо курси имрӯза гирем 503000 рубл мешавад. камаз қарора дар ноҳияи ғончӣ бародаро, бо арзон карда мешавад 75000 бародаро, бо муомилаи хуб дорад гуфтагай соҳибаш. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, метавонед занг занед бародарое ки камаз суроғ карда буданд. марҳамат, ина камаз. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли бароишаш 2008 аст. фурӯш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин, сайстаниш мошин нахаду, мошин молодёжни кардагиай.
наружный 100%, баллонҳо 100%, тонировка тамом шуда гуфтага, мошинча дар воздуха гуфтага, самбуферои калон, пианино ҳама чӣ короче дора гуфтага соҳибуш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 17 000 сомон ай, бо курси имрӯза гирем 114 000 рубл мешавад. мошин бо хай арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад гуфтага соҳибуш. агар шумо хоҳед 07 дар кор боша барадор, рафта бинед, бо савдоихтона гап занед. ин буд мошинҳои фурӯшмо барадор. агар шумо мошин, хона, замин, квартира чизи фурӯш доред, мехоҳед реклама кунед, дар мо роҳӣ кунед, мо пешкаши харидорӣ мекунем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.